дирӯз се рақобати даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардиданд ки тими футболи Регар Тадас дар майдони худ клуби марказии варзиши Артишро истиқбол гирифт. Меҳмонон дар дақиқаи шашуми рақобат ба задани гол даст ёфтанд. Тӯбро вориди тури дарвозаи Регар Тадас Нодирбек Иброҳимов намуд. қисмати аввали вохӯрӣ бо ҳамин як голи беҷавоб ба анҷом расид. Дар пайти дуюми рақобат бозам футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба задани гол мушарраф шуданд. Нодирбек Иброҳимов дар дақиқаи 68-уми рақобат голи дуюми худро ба дарвозаи соҳибони майдон зада дублро марбути номи худ кард. Дар дақиқаи 77-уми рақобат аз ҳайати дастаи Регар Тадас Нозим Бобоҷонов ба задани як гол даст ёфт. голи севюми артишиҳоро Билол Сулаймонов ба самар расонид. Аммо дар идомаи вохӯрӣ меҳмонон боз ду голи дигарро ба самар расониданд. Шамсиддин Қосимов ва Шодибек Ғафоров муаллифи голҳои чаҳорум ва панҷуми дастаи клуби марказии варзиши Артиш гардиданд. ҳамин тавр клуби марказии варзиши Артиш дар сафар Регар Тадасро бо ҳисоби 1-5 шикаст дод. дар бозии дигари ҳамин давр тими футболи пешсафи чемпионат дастаи Истиқлол дар майдони худ Файзкандро меҳмондорӣ кард. дар дақиқаи 24-уми рақобат футболбози ҷавони соҳибони майдон Муҳаммадҷон Раҳимов ба задани гол даст ёфту ҳисоби дидор кушода шуд. соҳибони майдон ду голи дигарро дар қисмати дуюми вохӯрӣ ба самар расониданд. дар дақиқаҳои 52 ва 69-уми рақобат муаллифи зарбаҳои ҳадафрас ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон ва клуби Истиқлол Манучер Ҷалилов гардид. ҳамин тавр Истиқлол дар ду бозии охири чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ҳисоби 1-0 зафар меёбад.